Ассалому алайкум дӯстон, апоҳо, ховаро, подписчикони гиромиқадр. Аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. Навори имрӯзаи ман аз сеюм дарвозаи тарафи Кормосити ба навор гирифта шудааст ва ман бошам дар баробари ба навор гирифтан тавонистам нархи якчандта аз шӯбаву палтоое, ки барои бонувон дар ин дукон ба фурӯш гузошта шудааст, нархҳояшонро ба шумо фаҳмонда диҳам. шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз навори мо огоҳ бошанд. Марамад акнун наворро тамошо кунед. дар бораи ҳам як маълумот битем. ин ҳами чанд сума? Палтои аймода намерафтагии нав 1200 сомона. мехош то ҳам поён рафтагӣ дуруш начос дора ё ки мех дора, чӣ дора? Начоса, мехи хеле ғавсо. мех ғавс буда. ина бонувони муҳтарам, ина бинем тамошо кунем. бисёрам як сифати хубай, аиҷа чандта расветкаш будай. ин нархш чанд сум гуфтем? 1200 сомона. нархш 1200 сум. размерушон аз чанд то чанд инора? Размерушон L то 10XL. то 10XL ки бошад, то ҳамун размерои 56, 58, 60 ам дошта буден айно. ина бо диққат бинем. ина ҳамино, ина чизе ки шумо дар навор мебинед, ҳамино то размерои 58, 60 доранд. то размерои азбаски ки иҷа кан тарак боду ҳаво ториктаракай неке, ба ҳар ҳол сифатҳошон хубанд. инора шуба мегӯянд, ё палто бидем. ино палтоам. анаҷа ба вариантҳо доранд. инҷа вариантҳо доранд. ин инҷа ҳаминорам ай ҳавайоан ё ки бо дигаам бо. ана ба ин шубаотон чанд сум яй? Иҷа ҳар хел нарх аст. 850 сомон то 1600 сомон. беҳад иҷа тори буда. ина зард чанд сума шай? 850 сомон. ина 850 сум оригиналай бинен. мехеш оригиналай, мехеш мутонай, чиза ира мехеш? Мехой кролик хар. Кролик. ин мехеш кроликай. 850 сум нархи инам як таянами 850 сум. бисёрам сифати хубай. ина бибинед. ана инош чанд сум яй? ин шубое ки дар навор ё 1300, не ё 1600 сомон балшмерка. то размери ҳамун 58, 60 доранд. ай 1300 сумош чи? ё то 3XL мешаванд. хеле нормальни одаму дада бузбалои бада намешаванд. не ё ба духтарако дар нав омадагия ё швака. инида биги ма я бо пеш биём амроки. фанаре ки хидаду қачи намекадай. ё молодёжния. ина ма ай пеш миёрам бубине. ина инора чанд сум гуфтем барои молодёжно? 1100 сомон. 1100 сомон. ина бинед ки қадшан хаместа. қадш то ҳам зону раместа. снимат мешава, остинош капшонкаш ҳамаш снимающия. ина қадшан снимат мешида, капшонкаш ҳам снимат мешида, капшонкадор бидем бу. 1100 сомон нархш буда ина мира. ва инҷа беостино доранд, беостинои фасон доранд. ина беостинора бинед ки кожаам байношон. не ё ҳастай 550 сумош, ё 250. ина 250 сума дошта ба 550 сум. мехошон мехи беҳтарина наминорам. инорам то ам размер доранд, размерои калону майда доранд охиён ё ки размерашон без размер. нормалнианда одамои хеле бузбалаи бада намешан. 48 50 пушод намешан ба фикрме. ҳам қатори ке буда иҷа ки беҳтори гузани ки ҳамин шубон қиматош чанд сум? ин чанд сум? ина 1300 сум шуба. ин ҳамиҷа бо агар яке вай шава, ма рақамҳои фурӯшандаи ҳамин дукона дар экрани навор мемонам. бо худтон занг бизанем, муомила кунем. ҷоша гав мезанем ки ҷои ҳамин дар куҷоай. иҷа вибриш калона. афсӯс ки ҳаво торик буд. бисёраш уха дар сиёмка хуш намеояд. лекин ман рақамҳоша мемонам. инҷа шуба бисёр доранд. лӯбои размерша доранд, размерои балшмеркарам доранд, маламеркарам доранд.
Nebû hema şuban. Yine çansım aşağı. İran sinema meşa kadı şoki. Yo ustino poyonakаш снимат мешавад ё 1000 сомон. Ина 1000 сом. Вақте ки дукон ки биёем лӯбои таъмира иншаалло ки муомила мекунам. Лӯбои таъмира муомила мекунам. Инҷа ҳама шубан. Ва инҷа палтоошона. Палтоошона ина мехои пешона ибора. қадошон дароз месанам палтоошона. Размерошон ай размери чанд сар мешавад? 40 дон ё ай 40 то ҳам 50-60 пуша дорам. Лӯбои намуди размерша дорам ин палто. ин инҷа чизе ки ҳаст лӯбои намуди размерша дорам. ин инҷа бина ки чанд намуд нусхааш буда инивош тигриан остиношам пешошонам тигриан амино. Иноро ҳамон нарх ё ки нархошон дигам буюра. Ино 1300. 1300 сом. Инами пешошон тигри 1300 сом ай. Неке лӯбои таъмин муомила дора. Иншаалло ки шумо занг занем лӯбои таш муомила дора. Инҷа ҳамаш палто ай. Инҷа бу дига вариантош ҳастай. Инҷа ҳамаш палто ай. Байни боло дайни вошчиан набари болан ку. Во френч нумро. Ина френҷам дорам. Френҷотон размери чанд дорин? Размери калонам ҳастаю, ҷа майдатарам ҳастаю. Ҳамонам бишастаю. Яке да ҷои рӯшанӣ мешид, гизалаи баъд метофту. Ини иран палтоай чия ин беостина? Ё безрукавка. И чанд сомаша? Ё 250. Ина 250 сом безрукавка дорам. Я борамура метонем ки айпоён вайш кунем. Ин ҳозир мо айпоён нишон метавонем бибинем амира. И размерош ай чанд то чанд ай? Ё размерош ҳами одамои нормални да меша, харобои бадан намеша. То размери 52 пуша ба фикр меша ай мувофиқи вайш. Ина бинем без размеран ино то размерои ай 48 то 52 пуша озод мешавад. Озод мешавад. Нархи ана ҳамин 250 сомон ай. Бу ма рақамошо дар навор мемонам, шумо занг бизанед, муомила кунед. Дастафка бигӯем, дастафкарам дорем. Тамом иҷо дастафка дорем айнино. Бо ина ё ҳаст, неҷа френҷо ҳастанд. Ина ба френҷоро ма ай пеш нишон метавонам бибинед. Френҷошон бисёр ҳамак сифати хуби хубшанд инҷа да. Ин инҷа ҳамаш френҷан амино. Инҷа чанд намуд нусха қатъи нусха бардорӣ карда шидага. Баъзеш остинош мисол нигина доранд, бо синемат мешаванд, инош синемат мешаванд остиношо. Инорам то ҳамун размери 48-50 пуша доранд. Нархи чанд сом ай френҷора? 850 сом. Нархошон 850 сом буда. Ёшан 1800 сом. Ина ба турки дорам 1800 сомонашон дорам инҷа да. Новинка. Новинкаш бу. Иворам размер дорам, а? Размерошон то ҳамун размери 48-50. Харобак то бузбалой баданеша то. Ай размери 40 пуш, значит то ҳамун размери 48-50 пуша дорам. Ай 40 то 60. Ин френҷошон дорам амино. Иворам сифатошон беҳтарин сифат ай. Беҳтарин турецки амино. Амино турецки ам чизе ки шумо дар навор дидестем. Турецки ам инҷаш ба мисол намин 850 сомошан. 850 сомошан. Кадометон агар ки хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошед, дукони ами воқеъ дар бозори Корон, тарафи Корон Сити, сеюм дарвоза ки омадем, занг мезанем дар номрош, гав мезанем ба куҷора биёем. Магазиниш калон аида, вибршам калон аиҷа куткарам дорам ба. Меша куткорам дорам аиҷа. Чизе ки дар кора дамҷа ёфт карда метавонам мисол иҷа бисёр чизо доранд. Ин хеле беостинако дорам бо. Беостинакотон чанд сом ай? 400. Ина 400 сом беостинакои хушу дорам. Оригиналаш. Мехшан тозашай мисол. Ҳамин барои бонувонам. Ина байни хелиё доранд. Иво чанд сомашан? Ина 280 сом. Беҳтарин чиз доранд 280 сом. Нархи дастрас.
дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тансиятиву хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то навори навбатӣ.